ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имҷо навбари якчанд намуд мошинои нав роӣ кардем ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат ва маълумот шад дар номерои WhatsApp имо экран буда роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. дар имҷо навбараи мошинои фурӯшӣ аз территорияи Москва ва аз территорияи Тоҷикистон ҳастае ки Toyota Camry 2, Toyota Corolla 1, Opel Astra J Caravan ва Opel Astra J Hatchback ва Opel Sedan ва трактор дӯстон азиз ва мошинои боркаш бо инчунин ВАЗ 2106 ва дигар намуд мошина ҳастае ки бо нархҳои арзон бари шумо омода карда, яъне ки дар ҳамин навор мошин хела бисёр ҳастае, сечкаҳои арзонам ҳастае. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 161 сомону 50 дирҳам бошад. навора сар мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, пешаи наворро сар кардан якта компанияро ба шумо тавсия метиҳем ки пересечения граница аз территорияи Москва ва Московский област шуморо аз ҷои кортон, аз ҷои хонатон, аз ҷои мақсад манзилтон омада мегиранд ва ба территорияи Қазоқистон бурда меоранд. мошиношон мошинои комфорти, мошинои замонавӣ, чанд намуд мошин доранд ки ҳар рӯз қариб рейс доранд. компания ака Рӯзиқул шуморо соқу саломат аз территорияи Москва, Московский област, аз территорияи аэропорт обшим, территорияи мкад любой ҷо омада худашон мегиранд. нархи буданаш бо маслиҳат аст. дӯстони азиз, агар шумо аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка ва мақсад бо арзон мекунанд. дута рақам аст ки ҳар ду рақамошро кор мекунанд. мошинои комфортни чанд намуд мошин доранд ки чӣ хелша шумо интихоб кунед. ҳар ду рақамошро дар WhatsApp имо пайваст доранд. ин ҳамин рӯз рейс доранд, ба пагарам рейс доранд. шахсоне ки мехоҳед рафтан ба шумо тавсия метиҳем. компания ака Рӯзиқул беҳтарин одаме, метавонед ки бо ҳамин одам соқ саломат рафта биёред. ҳамаша худашон нигоҳ мекунанд ва мақсад ки соқ саломат бурда мераванд, ба шумо тавсия метиҳем. дӯстони азиз, бо як реклама дига ҳастае ки барои хубии шумо ҳастае ки компания грузоперевозки аз территорияи Москва ва Московский област. и ҳамин ака уже қариб ки ҳар ҳафта бор мебарад Тоҷикистон. рейсшон тез пур мешавад, мақсад ки боршон тез камазо пур мешавад. ҳамин ҳафта уже боршон уже раъкӣ мекунад. шахсоне ки мехоҳанд ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, Рудаки, территорияи Регар, Хобуяли, Қумсангӣ, шаҳри Кӯлоб, Данғара, шаҳри Бохтар, Восе, обшин ба территорияи Тобе марказӣ, Душанбе, ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон 25 та ноҳияш мебаранд. якум камази ҳастае ки ба территорияи Хатлон ба ҳамаи ноҳияҳош, яъне ки бора бурда мерасонанд. яктам хали компания ҳастае ки ма дигар хали компания дидагӣ нестем. ин ҳамин ҳафта уже мақсад ки боршон уже раъкӣ мекунад, уже ҷо дора, метавонед ки шумо айҳози бортона роӣ кунед. компания ака Ёқуб ҳастае ки одами боварӣ ҳастае ки зиёда 7-8 сол ҳастае ки таҷрибаи корӣ доранд. агар шумо аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка мекунанд ва инчунин мошини майдаам дорад ки мошини майда кади бори шуморо рафта аз ҷои кортон, аз ҷои хонатон рафта худашон мегиранд. нархаш айрӯи кило вобаста мекунад. агар шумо аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка мекунанд, маромад ба шумо тавсия метиҳем бортона роӣ кунед. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии имрӯза ҳастад дӯстон, Opel Astra J ҳастае ки дар кузуфи Caravan универсал соли барои 2000 сол, сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, сайстари мошини мега беҳтарин, радной краска, салон todo балон шаволати кори 90%, 4 дискаи радной мошини мегад 100% дар ноҳияи шаҳри Тузда айни ҳол қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 60500 сомонӣ бо муомила мекунанд ё ки ба ягон Opel Astra Asham алиш мекунанд. шахсоне ки мехаред промои рақамҳои Россияе ки кор мекунанд ва рақамҳошон дар WhatsApp ҳам пайваст доранд. одамои коригара мега фақат харидори аниқ бошон мега дар WhatsApp мега нависанд. 16500 сомонӣ мошин дар шаҳри Туз 2000 сол Opel Astra J Caravan мошин мега созай 100%. метавонед ки дар WhatsApp шон нависед. дӯстони азиз, хоб шумо дам агарам хай рекламаҳои мошино, хонаҳо, замин, квартира, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад роӣ кунем, мо фурӯшта мегузорем. лайкҳоро фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имои падлисаш кунед. аз куҷое ки мошин мехоҳед дар комментари нависед, мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба дигим техникаи фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки трактор комплект ҳастае ки трактори 28 қатиш телишка, чизил, флик ҳамин хел чиро доштае. хоб телишка, чизил ва флик меган ҳамин хебда комплект ҳамаш ҳастад. трактор мегад барои хоҷагӣ хичон буд мегад, мақсад ки 100% мегад заводид мешавад, мегад созда. мақсад агар ки аккумулятор мегад ай баландӣ ё ки телакати заводид мешавад. агар аккумулятор доста бошам ба аккумулятор ҳам заводид мешавад, ки аккумулятор мегад надорад. ду балони ақиб бошад мегад пачкай
тилишкаш ҳам мегӯяд сайзтани хубе ва чизил пизил ҳама чӣ дора комплект ҳамаш 45,000 сомонӣ аст ки бо муомила мекунанд. ин трактор айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон. дӯстони азиз, шахсоне ки мехарем мега бо амира арзон мекунем. якум рақамош рақамо мегафон тоҷикистон кор мекунад ва дуюмаш рақамои россия аст ки нашам кор мекунад. инаш да WhatsApp пайваст доранд. ҳам рақамои тоҷикистон ҳам рақамои россия ҳардаш кор мекунад. дуюмаш да WhatsApp пайваст доранд. комплект трактори 28 45 та нархшай. ҳай шахсоне ки мехаред маромад занг занед ба шумо маълумотои пурраша мефаҳмонанд. лайкора фаромӯш накунед, навора полисияш кунед. мегзарем ба сеюми мошини фурӯшӣ аз территорияи Россия. Hyundai Accent аст баъдон ки соли бароишаш 2009 соле ки 2009 8моҳагӣ шава мега соҳибшон. Сӯзишвораш бензини холия авбио мотори 1.5 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та баллон мега пачка, ҳам баллонои зимнӣ ҳам баллонои летни аст. 4 дискаҳои яъне ки мақсад ки престиж, мотор мега системаи 90%, мошин мега 4 та электропакет, кондитсионер 100% кор мекунад, мошин мега масъала намехӯрад. ҳуҷҷатош 4 моҳи дига алиша меша ба ягон мошиное бошад ки дар Тоҷикистон буда. Opel Astra, Opel Caravan мақсад ки вариантҳои худтона пешниҳод кунен ба мошин дар Тоҷикистон буда алиш меша. ин мошин бадро Hyundai Accent 100% мега ягон камбудӣ надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истра. хоб города медонам обшуко мега намхи пеши магазини Мираторг под Москвой мешта бадон аз яъне ки Истрада под Москва мошин дар ҳамонҷо мега қарор дорад. нархаш мега 200,000 рубл аст бадрон бо муомила мешавад. 200,000 рубл нархи мошина. ина рақамҳои прамои рақами Россия аст ки 24 соат кор мекунад ва ин рақамшон WhatsApp пайваст доранд. шахсоне ки мехаранд агар пул кади арзон мекунанд, шахсоне ки ба мошиное ки дар Тоҷикистон буда мегӯяд алиша меша хай вариантҳои худтона пешниҳод кунед. маромад нависед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. гурзавои мошини JVC аст баъдон ки хеле ном дошта гурзавои JVC намхе маълумот. соли бароишаш 2008 соле ки сӯзишвориш мегӯяд солярка, моторош мегӯяд созаи коробкаш механика, радной краска сафеда. ва инчунин баъдон ҳуҷҷатошам 100% документ дора мега соҳибаш 100% мошини хеле ки даст як одамда гаштеса. пол ручной коробка 100% сӯзишвори солярка документош аст. солош 2008 сол гурзавои JVK. ами хел маълумото хай бо худтон занг зада мепурсед. нархша мега срочно пул дар кош намга мефурӯшад бо нархи 45 таш мега бо арзон меша. мошинча айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, яъне ки райони Кӯйбешда. 45,000 сомонӣ аст баъдо нархаш бо савдо дорад. якумаш рақамои TCL Тоҷикистон ва дуюмаш рақамои Россия аст ки нашам кор мекунад. инаш да WhatsApp ҳам пайваст доранд. шахсоне ки хамхари мошинои гурзавои боркаш ки мехарен, ина мошинчаи солҳои нав 2008 сол нахадоа мега бо нашуд нархаш арзон мекунанд. метавонем ки бештар маълумотша гирем. дӯстони азиз, шумо агар хайр рекламаҳои мошино, хонаҳо, замино, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад рӯй кунем, мо рекламаш мекунем. фақат лайкора фаромӯш накунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки Toyota Camry D аст ки сайсайнои беҳтарин. соли бароишаш 2008 соле ки сӯзишвораш бензини холӣ, мотор 3.5 литра, коробка автомата сайстани мошин мега беҳтарин. дӯстони азиз, мошина на ки нагуфтем ки мақсад ки Япона ё ки мақсад Америка ё ки Дубай, не ки моторш 3.5 мотори мақсад ки бисёрош американс ки мешаванд ва фикр ман мумкин эска барои ки соҳибшон нагуфтиянд. мошин мега салон тоза ҳай, кондитсионер, электропакет, монитор, баллонош пачка, инам хали радной краска аст. нархша мега 125 та мегем бо арзон меша ва мошин қарор дорад дар территорияи шаҳри Душанбе. дӯстони мошинча мегӯяд ҳолаташ беҳтарин ай. чӣ хеле ки дар навор дидесен мақсад сода вай на бо мақсад ки документҳои вай танировка ҳамунҷачам буда мумкин доране ки маълумотоша соҳибаш кам наистагасе. хай шахсоне ки мегирен бо занг зада пурсен. 125 та дар назди капоти мошин мегӯяд савдо мекунед. ба телефон мегӯяд умуман савдо намешавад. шахсоне ки мехаред агар харидори аниқ бошед, маромад занг занед. аз куҷое ки ба шумо мошин чӣ намуд ки дар кор аст техникаҳо дар комментария нависед. мо гуфтагӯи шуморо дар видеои оянда ёфта пешкаш мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ арзон аст баъдон ки Opel Astra аст ки дар кузови хечебек. соли бароишаш 1999 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. авбио мотори 1.6 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошини дӯстони азиз хай намхай десе балношам ҳолати корея раднои краска хай номероша намедонам кандия нестай мошинича мега обшим созай маълумотои пураш нестай харидори аниқ боша мегад ай пеш омада бинем мегад неки бисёр не камтар мега савдо мекунем нархи мошини бадрон 45 тай бу дар назди капоти мошин камтар муомила мешудай мошин айни ҳол дар территорияи душанбе пойтахта қарор доштаем ин ҳамин рақамҳои вавилони соҳибшона шахсоне ки мехарем занг зада бо бештар маълумотша аз соҳибашон гирем дӯстони азиз шумо дар манхай реклама боша фаромӯш накунем рӯй кунем мақсад сурат маълумотша мо рекламаш мекунем мошинай заминай тракторай хонай лебой асбобай маромад рӯй кунем мо ин ҳамин рекламаша чоткаш мекунем мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ боз як мошини фурӯшӣ ҳаст ки бисёр дар комментария хоҳиш мекунанд Toyota Corolla 1 светои сафед соли бароишаш 2005 соле ки ҳамгаз ҳам бензин кор мекард мотор 1.5 литраи коробкаш автоматаи саистани мошини бадрон беҳтаринай 1.5 коробкаш автомат ҳолати мошин беҳтарин мошин мега японка дӯстони азиз лекин номероша нагуфтем ки метия наметия нагуфтем мақсад ки номероша хаи худаш қариб ки як 3,500 сомон нархи муамин номероша خب ماشین میگه عین حال در شهر بختر میگه نرخش میگه 75 تا با معامله میکنه ماشین خیلی 100% مثلا دیسکا پیسکا بالون حالت کوری سالن توزه کانسردن الکتروپاکت و سایسنش هم خیلی سوست افته سای نرخش 75 تا شخصانی میخرن میگه اومده از پیش بینه و سودا کنین نرخش 75 تا سودا دارد از شما میگن که خواهش است که فقط خریداری انیق میگه زنگ زد چون که آدمای کارگر میگه بیهوده ناراحت نکنین فقط خریداری انیق کدام معلوماتی که بود ما به شما رسوندیم خیلی شخصانی که میگن مرامت زنگ زنین میگذاریم به هشتم ماشین فروشی باز یک ماشین فروشی هست دوستان که دایو ماتیز هست که نام خیلی سویتو سال برایش 1999 هست که همگاه زام بنزینش کار میکرد موتور 1.6 لیتر коробка مکانیکا ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد ماشین میگه 4 تا بالون میگه 80% داکومنتش میگه هستن یکی نگفته چقدر سراغ لیکن داکومنتش میگه انیق هسته بالونش هم حالت کوریه سالنش هم توزه های خیلی ماشینچه میگه نخدو نرخی ماتیز میگه 15000 سومانی بادرون با معامله میشد و ماشین این حال قرار دارد در تریتوری شهر استرابشانده نرخش 15000 سومانی معامله دارد شخصانی که میخرید رقمش در پایین ویدیو مرامت زنگ زنید میگذاریم با نه ماشین فروشی ماشین فروشی نوبتی است دوستان که اوپل استرا اف است که در کوزه سیدان سال برایش 1993 است که همگاه زام بنزینش کار میکند موتور 1.6 لیتر коробка مکانیکا ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد از این ماشین خیلی обшим расход кор дора барое ки косметический кор яъне дорад балонш ҳам средняи мақсад ки краска содаста не ки бамперош баъзе ҷош мақсад ки харошдагӣ бисёр дора обшим косметический кор дора мошин 93 солае инам хеле свето нархи мошин мегӯяд 14300 сомонӣ дӯстони азиз бисёр не камтар мегӯяд муомила мекунем 14300 сомонӣ муомила меша камтар ماشین عین حال در تریتوری دوشنبه دا قرار اینش هم فقط خریداری انیق میگه زنگ زده ماشین میگه 93 سال مقصد که راسخود داره میگه سوچون پرامو هم خیلی ندیده در نور هر شخصی که میخرید اگه معلومات چه خوین فهمیدن معلومات تماس گیریم میگذاریم با ده ماشین فروشی ماشین فروشی هست دوستان که دایو نکسی هست که نام خیلی سویتوی سری بریستی سال برایش 1997 است که همگاه زام بنزینش کار میکرد موتور 1.6 لیتر коробка مکانیکا حالت ماشین میگه بهترینه حجتای ماشین میگه تا ماه فوریه میگه اکلیماترش میگه نو پاچکای موتور میگه زوید چوتکای خلاصه میگه ماشین میگه 100% مقصد سامبوفر پامبوفر همه چی معلوماتای پورش میگه تاریخ تلفن با میتیم نرخی ماشین میگه 14500 سومانی با ارزان میشود و ماشین عین حال قرار دارد در شهرک اسفرادا مقصد با ارزان میکنه میگه ماشین میگه 100% خیلی که دست یک گودام دای نه رقمشون رقمای واویلون تاجیکستان است شخصانی که میخرین مرامت زنگ زنید بیشتر معلومات بگیریم به خاطر مهنت‌های ما لایک را فراموش نکنید گذارید و اگر که امکان باشه نواری ما در واتساپ تیک توک گیجو میتونید پلیسش کنید میگذاریم با 11 ماشین فروشی боз як мошини фурӯшии советский аст бадрон ки бо нархи арзон ваз 21099 аст ки солша нагуфтиянд чанда судишвориш бензини холӣ мотор 1.6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега ҳолаташ мега хубай хеле хеле сасина нашуд дигар маълумотош ягон чи гуфтагӣ нест шахсоне ки мехарем бо занг зада пурсед нархи мошин ҳамагӣ
6000 сомонӣ аст бадрон ки бо муомила мешавад мошин дар территорияи абдураҳмони ҷомида қарор дорад. 6000 сомонӣ муомила доштааст. خب این همین رقم‌های مگا تیسل تاجیکستان هست که دوستان عزیز کار میکنم میتونه که از همین رقم‌ها بیشتر معلومات گیریم برای که معلومات‌های ماشین خیلی کم است. نرخش 6000 سومانی در تریتوریای جمعی رقمشون تیسل بیشتر معلومات از سویبشون گیریم. میگذاریم با 12 ماشین فروشی. ماشین فروشی وز 2106 است بادرون که در کامنتر خواهش کردن سالی برای 6 1980 فاصله که هم گاز هم بنزین کار میکرد موتور 1.6 لیتر коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад ду баллони пеш мегад 90%, ду баллони ақиб мегад 80%. ҳуҷҷатош мегад то моҳи феврал мегад соҳибаш. хоб салонш ҳам тоза ва айберонш камкам мақсад косметически кор дорад. нархи мошин бадрон 6000 сомонӣ аст ки бо арзон мекунам ва мошин айни ҳол дар территорияи шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. ин рақамҳои тисали тоҷикистон ҳастанд. чун аст ки кор мекунам мошин дар хуҷанд шахсоне ки мегари маромат занг мошин мегӯяд дигар маҷол 100% балло ҳуҷҷат дорад. маромат шахсоне ки мегари занг занем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класс аст бадрон ки сечка соли барои 1994 аст ки сӯзишфурӯш дизеля абиё мотораш 2 литра коробкааш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин харид светои серебрист бадрон салонш ҳам тоза дарош рӯдшудаи мошин мега нахадва дизел 94 сол мошинча мега нахадва. нархи мошин мега 3000 сомонӣ аст. бо арзон мекунем мошин айни ҳол дар ноҳияи ҷабор расуловда қарор территорияи хуҷанд мешавад. нархаш 3000 сомонӣ савдо дорад. мошин мега нахадва. шахсоне ки мехоҳед ягон маълумотро хони фаҳмида рақамошона дар поёни видео аст метавонед ки занг занед. дӯстон азиз ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.